Ассалому алайкум, бародарони азиз, дӯстдорони канали Қурбонов. Ман ҳастам бо шумо Субҳон Қурбонов ва миннатдории худамро ба ҳар як подписчикам мерасонам. Раҳмат ҳаматонда, бародаро, ки моро то имрӯза дастгирӣ кардем ва мо таги 70 000 подписчик кардем. Саломат бошед. Ва имрӯз, бародаро, мехостам барои шумо як приложенияи хуба, яъне VoIPScan-а ба шумо тавсия битам. Бародаро, дар телефонотон установка кунед ва вақтҳои охир энҷин проблема шидагиа аз Россия ва ира установка мекунед ва ба Тоҷикистон бо нархи арзон занг мезанед. Хубии ин программа дар он мебошад, бародаро, ки ин программа ҳам бо интернет ва ҳам бе интернет кор мекунад. Ва бо як хубии дигар дорад, бародаро, ки ҳангоми регистрация ба шумо 10 рубл подарка карда мешавад ва ҳамун 10 рубла, бародаро, шумо ба Тоҷикистон занг бизанед ва проверка кунед, ки чӣ хеле ҳамин программа. Агар ба шумо маъқул нашавад, шумо медонед чӣ кор кунед. Агар маъқул шавад, истифода барен. Ва бо як хубии дигар дорад: шумо метавонед тамоман шод напартоед, чунки дар дохили анами программа шумо видео тамошо мекунед ва ба шумо балл метиҳанд ва ҳамун баллора шумо истифода мебаред ва ба Тоҷикистон занг мезанед. Регистрацияш осона: номерои телефонтона менависонед, код меояд, ранги имо. Саломат бошед. Ссылкаи программаро ман дар описание мемонам, бародаро, скачать кунед, установка кунед. Раҳмат ҳаматонда, ки бо мо ҳастед. Бачаҳое, ки бисёр Лада Приора пурсидагӣ буден, хуб, ин якта состояни соз ёфтем, солаш 2011, бародаро. Боз ҳама ҷои мошина хушрӯ ба навор мегирем. Хай, бо худтон пурратар маълумот мегирем. Мошин тонировка кардагӣ. Оз як салоншам мегирам. Дарош маҳкама. Хоб, ина, бачаҳо, салоншам бинед. Сабвуфершай ҳам чиста барои бачаҳои ёша. Хайна, бохтон бинед мошина, бародаро. Бензина яка, бензини холия. Ҳуҷҷатош хай, тонировкаш чанд хай? 6 моҳ. Чанд сумай баъд акам ҷои мешидагиш? Мешидагиш 48 000. 48. Номерои телефон табу, ака? 985. 985. 94. 94. 55 55. Хоб, бародарон, ҳамин номеро акамаи монум, занг мезанем. Хай, бо барои шумо пурратар маълумот метавод. Як ай парашам як мегирам, бинед. Хай, бо мошина. Бачаҳое, ки бисёр Форд пурсидагӣ буден, хоб, ин якта, бародаро, солаш 2012 ҳай. Мошин такси гаштагия дар даруни шаҳр, 33 33 да. Хоб, боз, бародаро, ҳама ҷои мошинашро ба навор мегирам. Хай, бо хайр, хитон пурратар маълумот мегирем. Эй, дарош маҳкама яка. Ҳам салон шиам мегирифтем, ака, дар шиам гирифтем. Боз, бача, салон шиам мегирам. Машина. У нас шака. Моторо ҳам чанд, яка? Газ, бензина ё? Бензини холи. Ҳуҷҷатҳош чанд хай набошад? Ҳуҷҷатҳош? Чанд қай дига вақт? О, ҳуҷҷат. 8 моҳ. 8 моҳ ҳуҷҷат. Чанд сумай баъд ҳамҷои мешинад? 65 та. Номерутон ҳастем пешна? Ози бачаҳо номеро каймону занг мезанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. 901 99 65 22 занг мезанем. Бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин ахтон дидем мошин. Бародарое ки бисёр Прадо пурсидагӣ буден, хоб ина якта солаш 2005 бародаро. Ози ман ҷои мошина хушубан овар мегирам, хай бо худтон пурратар маълумот мегирем. Тонировка кардагӣ, ай ози як салоншон мегирам. Автоматик, кондитсионер, ҳамаш телевизор, ҳамаш қоидавӣ кор мекунад. Айна бо худтон бинед. Хоб нагар қасман мегирмиш бародаро бо бинин ай дута. Хоб амиё моторошон чанд анака? Шаштага. Бензина? Бензин. Хоб нарха чанд та гуфтем? Нарша 160. Бо бародар нақши 160 номери аками монум занг мезанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Номери телефон табу акамонем. 985 985 56 56 56 56 86. 86. Хоб ина бародаро, хай бо худтон мошина дидем. Алло. Хоб бародаро ки бисёр Toyota Corolla пурсидагӣ буден, хоб ин якта Toyota Corolla яга бародаро Европа, солаш 2006 ай, вагоне бародаро, хай номерош транзит ина пешам бинем. Ако пирожни кофе. Салом шак мегирем, салом шак. Хоб моторошон як шаше бародаро. Хоб бензин ака? Чанд сумай нархаш? 72 ҳазор. Хай бо савдо мешавад. Номери аками монум занг мезанем. Хоб 985 56 56 86. Бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Бародаро ки бисёр Кия пурсидагӣ буден, хоб ин якта Кия соли 2013 бародаро. Боз ман ҳама ҷои мошина хушрӯ ба навор мегирам. Хай бо худтон тамошо кардан мегирем. Салом шом мегирем, я салом шом бинем. Коробкаш автоматай, кондитсионер, ҳамаш қоидави кор мекунад. Ҳам моторошон чанд ака? Мотор чанд а? 1.6. Газ, бензин? Бензин холӣ. Бензин холӣ. 8 литр. 8 литр расход дорад. Ҳуҷҷатҳош чанд қайна? Наба? Ҳуҷҷатҳош. На, ола самоша кардаги. Чанд сол дорам ҷой мешинад? Ҷой мешинагиш 85. 85 номерот ҳастам ҷон? Номераш рафт. 917 42 46 40. Бо бародаро занг мезанед, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот мета. Мошина нав растамошка кардагиян. Хай бо барои шумо пурратар мефаҳмонам. Бародаро ки бисёр С-класс пурсидагӣ будем, хоб ина якта солаш 2002 хай бародаро. Номерошам навай. Оз як шуба навор мегирам, хай бо худтон бинем. Оз як салом шом мегирем, салом шом бинем. Автоматика. Амиё моторошон чанд анака? 12 цилиндр дорад, объёмаш 6. Шаш аё. Газ бензин ё ки бензин? Бензин. Бензин. Фақат мотор дорад. Ҳуҷҷатош чанд хайнай? Ҳуҷҷатош ба фикрам як миллион шудан. Як сола дора ҳуҷҷат. Як сола ҳуҷҷат дора. Хоб, нақша чанд та гуфт? 65 та. Нақша чанд та гуфт яка? 60 та. Хай боз савдо мешавад. Номеро телефон та бу акамоне. Пансад ҳафт нол нол ҳаштоду як сию як. Бо бародаро занг мезанем, бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳанд. Хай бо ин ахтон мошина дидем.